Достони азиз, салом алейкум. Як вариант я пешниҳод дорум барои ҳар якташ шумо. Касе хоҳад соҳиби энеми термексти фаъл шидан 20 дона подписчик биёяд. Мақсад ба ягон канал дошта боша 20 та подписчик шава, битона айдаст шумода марҳамат соҳиби энеми термексти фаъл. И БУАЙ 100% кор мекунад. Ина марҳамат пешниҳоди ман. Номеро мемонам каси 20 та шид ё вақте пешниҳоди хекарочи хекнем комментара менависем, мисол 1 меги ина якум канал қадима мисол подписатсия кардам. Бо диюм 3 4 ҳамахе то 20 та бинависем ки штоби мо бифаҳмем. Баъд занг занен шумо ма дидан мегирам, бо баҳогузорӣ кардан мегирам, соҳиби ма мешавед.